ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. дар ҷомеае ки талаботи қонун риояву эҳтиром мешавад, фазои солиму созанда ҳукмфармост ва ҳар шахсе ки ба қонуншиканӣ роҳ медиҳад, ҳатман беҷазо нахоҳад монд. дар нашри навбатӣ барномаи милитсия хабар медиҳад, вобаста ба ҷиноятҳои ба қайд гирифта ва дигар самтҳои фаъолияти милитсияи суғд маълумот хоҳед гирифт. ба сархати гузоришҳои барнома таваҷҷӯҳ кунед. суиқасди одамкушӣ ронандаро дар дохили нақлиёт 12 кор заданд. барои чӣ задух? من نفهمیدم برای چی زد. کدام مقصد که؟ пештар мешинохтед бача? نه. ваъдаи оиладорӣ ва фиреби бонувон қаллоб ба даст афтод. Смаш мисол аренда баштаги хонаш бабрав. Продукташка, баъд ма букмейкер даромдем. Чарзади худашка ти мисол ресторан барафтем, вай барафтем. дар хуҷанд дуздӣ аз баландошёнаҳоро ошкор карданд. وقتی در تقریبا با تخت تخت میکردیم که نکشویم در آماده میرفتیم. додани хабари бар дурӯғ дар бораи ҷиноят фурӯшандаро ҷавобгар намуд. سبب این کار کرده من در آن بود که آن پولهای به سردار ما میداد که من کمتر بود برای آنکه من پولها را به شرکتی بوکمیخری باید دادم. амалиёти талбанда ҳолати садақаҷӯӣ ва оварагардӣ пешгирӣ мешавад. сайди моҳӣ дар давраи тухмгузорӣ ҷавобгарии маъмурӣ ва ҷиноятӣ дорад.